ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳӣ дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. Дӯст ва мураббии Ислам Махачев Ҳабиб Нурмагомедов гуфт ки бо кадом шартҳо муҳориба зидди Илия Топурияро қабул карда метавонанд. Биёед суханҳои Нурмагомедовро гӯш мекунем. Агар ки ӯ ба вазни сабук барояд ва чунин ҷангварон ба монанди Дастин Пория ё ин ки Чарлз Оливейраро шикаст диҳад, пас ӯ довталаби навбатӣ шуда метавонад. Беғалаба дар вазни сабук ӯ арзандаи муҳорибаи унвонӣ нест, чунки ислам ба ҷангварони вазни ним сабук аллакай чунин имкониятро дода буд. Одамон норозӣ буданд ки ислам ду маротиба бо Волкановский ҷангид, аммо ин муҳорибаҳоро UFC талаб кард ва мо розӣ шудем. Лекин се маротиба бо чемпионҳои вазни сабук ҷангидан маъно надорад. Ин кори хуб нест нисбати ҷангварони вазни сабук. Аммо агар ки Илия ба вазни сабук барояд ва Чарлз Оливейраро шикаст диҳад, пас чаро ки не? Ва ма фикр мекунам ки ӯ Оливейраро шикаст дода метавонад, гуфтааст Нурмагомедов. Хотиррасон мекунем ки Ислам Махачевро аллакай рӯзи 19 январ муҳориба зидди Арман Царукян дар турнири UFC 311 интизор аст ва биёд мебинем ки шаби гузашта Махачев оиди Царукян чӣ суханҳо гуфт. Дар якум муҳориба ман оиди ӯ ягон чиз намедонистам. Ӯ аз гӯштини ман худро хуб ҳимоя карда тавонист ва ӯ дар ҳақиқат ҷангвари сахт аст. Аз ҳамин сабаб ӯ ба ман муҳорибаи вазнин дод. Лекин акнун ман оиди ӯ ҳамаи чизро медонам. Фикр мекунам ки ман ӯро фавран шикаст медиҳам. Чарлз Оливейра дар ҳар як раунд ӯро ба усул мегирифт ва қариб буд ки ӯро фавран шикаст медод ва чанд маротиба гардани ӯро ба усул гирифта барои ғолиб шудан хеле наздик буд ва ман фикр мекунам ки барои ин корро кардан ман шанси зиёдтар дорам, гуфтааст Махачев. Дӯстон, худи шумо дар ин суханҳои ислам чӣ фикр доред? Метавонед фикрҳои худро нависед. Мо бошад мегузарем ба дигар хабар. ҷангвари вазни 57 килограмми ACA Вартан Асатрян ба ҷангвари тоҷик Азам Ғафуров ҷавоб дод. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Азам тамом, бигзор ки ӯ ба нафақа равад. Чӣ гунае ки мегӯям поезди ӯ рафт. ӯ бисёр мелақад. Ҳамон рӯз суханҳои худро бо амал тасдиқ накард. Мегӯяд ки дар ринг ҳал мекунем. ӯ гуфт ки ман дар ҳаёт бисёр мелақам ва ман ба ӯ савол додам ки ӯ дар ин саволи ман ҷавоб дода натавонист. Аз ин ҷо гуфта мешавад ки ӯ ҳам лақиб ва ҳам сухани беҳуда дорад. ӯ ҳамон одаме ҳаст ки ба суханҳои худ аҳамият намедиҳад. Одаме ки дар корҳои худ ҷавоб намедиҳад. ӯ мегӯяд ки дар октагон ҳамчун мард ҳал мекунем. Чаро дар октагон? Ту бояд дар ҳаёт мард бошӣ, на ин ки дар октагон. Агар ки ӯ дар октагон ҳал карданӣ бошад, пас ман бо ӯ ҳам дар октагон ва ҳам дар берун ҳал карда метавонам. А ӯ бошад танҳо мегӯяд ки дар октагон ҳал мекунем. ӯ одами дур аст. Барои ҳамин бигзор ки ба нафақа барояд ва ба дигар корҳо машғул шавад, ё ин ки бигзор ба кори пешинаи худ ба баутцентр баргардад. Ҳамон кор ба ӯ мувофиқтар аст, гуфтааст Вартан. Хотиррасон мекунем ки баъди қатъ гаштани муҳорибаи Вартан зидди Анис, ташкилоти ACA ба Вартан муҳориба зидди Азам Ғафуров моҳи феврал пешниҳод карданд. Азам ин муҳорибаро қабул карда гуфт ки ба Вартан имконияти реванш гирифтан медиҳад. аз ҷавоби Вартанро бошад худи ҳозир тамошо кардед. Акнун интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. шумо бошад дар канали мо обуна шавед то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони MMA якум шуда бохабар шавед. То боздид хонободу сарбаланд бошед.